26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Роғун хати оби нӯшокиро ба истифода доданд. ин лоиҳа дар идомаи ташаббусҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба дастрасии сокинон ба оби тозаи ошомиданӣ татбиқ шудааст. хати оби нӯшокӣ аз деҳоти Фақирободи ноҳияи Файзобод тавассути қубурҳои гуногун ҳаҷм оварда шуда имкон медиҳад ки 38 000 сокини шаҳр ва 17 000 кормандони нерӯгоҳи барқии обии Роғун бетанаффус ба оби тоза дастрасӣ дошта бошанд. солҳои зиёд аз норасогии оби нӯшокӣ танқисӣ мекашидем. хати нави оби нӯшокӣ ба истифода дада шуд ки мардуми шаҳри Роғун ва шаҳраки обигарм бо оби нӯшокӣ соф пурра таъмин мегарданд. ҳама ин самараи заҳматҳои шабонарӯзии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ки дар шаҳри мо ин қадар ободкориву созандагиҳо шуда истааст. маврид ба зикр аст ки истифодаи тӯлонӣ ва бетаъмир давоми солҳои охир ҳолати қубурҳои обгузар дар шаҳри Роғунро хароб карда сокинон аз норасоии ин манбаи асосии ҳаёт азият доштанд. аз ин лиҳоз дар асоси супориши ҳукумати кишвар вобаста ба таъмини сокинон бо оби тоза лоиҳаи барқарорсозӣ ва зиёд намудани тавоноии шабакаи обтаъминкунии шаҳр татбиқ карда шуд. корҳои сохтмонӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидроэлектромонтаж иҷро карда шуд. дарозии қубурҳои обгузар 19925 метрро ташкил намуда тавассути он оби чашмаҳо ба шабакаи обтаъминкунии шаҳри Роғун расонида мешавад.